салом бинандагони гиромӣ, тавре медонем санаи 23 декабри соли 2022 паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардид, ки дар он дастовардҳои сиёсати дохиливу хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 мавриди баррасӣ қарор гирифта, дурнамои фаъолияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои минбаъда ба хусус соли 2023 муайян ва мушаххас карда шуд. Вобаста ба натиҷагирии мавзӯъҳое ки пешвои миллат зимни ироаи паёми солонаи худ ба он таваҷҷӯҳ карданд, ҳоло суҳбате дорем бо устоди Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, коршиноси масъалаҳои иқтисодӣ Иброҳимзода Илҳомдин. ташаккур мегӯем аз шумо ки пешниҳоди моро барои оростани суҳбат қабул намудед. инҷо мехостем андешаи худро вобаста ба мавзӯъҳое ки пешвои миллат зимни ироаи паёми солонаи худ ба он таваҷҷӯҳ намуданд баён мекардед. ташаккури зиёд. тавре ки медонем, паём ин як нақшаи амале ҳаст барои соли дигар, барои як соли нав. яъне ҳамасола тавре ки огоҳ ҳастем, пешвои муаззами миллат тамоми самтҳои афзалиятнок, самтҳои стратегӣ, барномаҳои стратегӣ, тамоми муносибатҳои дохилию хориҷӣ, самтҳои муносибатҳои дохилию хориҷии кишварро зимни паёмашон ба маҷлиси намояндагон ва маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ироа менамояд ва дар ин ҷо тамоми дастурҳо, вазифагузориҳо барои соли оянда ва баъзан ҳадафҳои стратегӣ, барномаҳои стратегӣ ки барои ояндаи кишварро муайян мекунанд ироа мегардад ва тамоми вазорату идораҳо дар ин самт ин дастури барои амалкарди ҳар як вазорату идораҳо ташкилот ба ҳисоб меравад. аҳамияти паём аз ин бармеояд ва зимни паёмҳо тавре ки имрӯз аз паёми пешвои муаззами миллат бармеояд, таҳлилҳо, он муқоисаҳо бо солҳои пешин аз ҷумла бо соли 2021, инчунин имрӯз бо 5 соли гузашта, яъне бо соли 2018 бисёр муқоисаҳо шуд ва умуман муқоисаҳо бо соли 1991 ки мо чиқадар чандин маротибаҳо баъди ҷанги шаҳрвандӣ, баъди оне ки мо истиқлолиятро ба даст овардему, баъд ба ҷанги шаҳрвандӣ мубтало гардем ва аз он чӣ гуна мо баромадем ва чӣ гуна мо ба дастовардҳо ноил гардем ва имрӯз чӣ гуна як давлати ободу озод дорем ва дар он мо дар бораи рушди иқтисодӣ ҳарф мезанем, рушди илму маориф, рушди давлатдорӣ ҳарф мезанем ки чӣ гуна ҳамин дастовардҳо ба даст омад. инро мо бояд ҳеҷ вақт халқи бузурги тоҷик бояд фаромӯш накунем ва имрӯз аз ҳама муҳим он буд ки дар самти иқтисодӣ мо чӣ гуна дастовардҳо дар соли 2022 ба даст овардем, яъне 8% рушди иқтисодии солона ба даст овардем ва аз ҷониби пешвои муаззами миллат махсус қайд гардид ки мо бояд ҳамин соли оянда, не соли 2023 ҳамин 8%-ро нигоҳ дорем ва аз он зиёдтар бояд кӯшиш кунем. хуб, мавзӯи дигаре ки пешвои миллат зимни ироаи паёми худ ба он таваҷҷӯҳ намуд, ин заминаҳои рушди ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи татбиқи барномаҳои давлатӣ умуман ҳадафҳои стратегӣ буд. хуб, шумо бигӯед ки саҳми саноат, саҳми энергетика дар рушди иқтисоди миллии мо то куҷо муҳим аст? ташаккури зиёд. албатта тавре ки мо шумо шоҳид будем, имрӯз ҳама ҳадафҳои стратегӣ зина ба зина таҳлил гардида аз ҷониби пешвои муаззами миллат ва ҳатто натиҷагирӣ карда шуд ки мо кадом ҳадафҳо аз ҷумла ба даст овардани ҳадафи стратегии баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ. имрӯз чӣ қадар сохтмони роҳу пулҳо ва нақбҳо ки имрӯз агар солҳои пешро муқоиса кунем, солҳои аввали истиқлолият ба даст овардан, мо 6 моҳ аз марказ бо қисми шимол ва ёки ҷануб маҳкам буд, яъне роҳи набуд ки ағбаҳо пури барф мешуд ва муносибатҳои боркашонию муносибатҳои ҳамлу нақл канда мешуд. имрӯз мушкилоти коммуникатсиони хеле зиёд буданд ва имрӯз бинед ки ба сохтмони туннелҳо, роҳҳои сатҳи байналмилалӣ имрӯз чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат қайд карданд, мо дар байни тамоми аз 132 давлати дунё мо дар ҷои 50-ум, яъне дар хеле ҷои намоён қарор дорем ва онро устуворона нигоҳ дошта дидем ки ин аз сатҳи баланди таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурӣ ба
барои баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ ба ҳисоб меравад. ё ин ки дар самти бехатари озуховарӣ имрӯз бинем агар чӣ қадар маҳсулотҳои асосие ки барои талаботи аввалиндараҷаи мардум ҳастанд ба онҳо ҳамчун маҳсулотҳои афзалиятнок аз ҷониби ҳукумати кишвар имтиёзҳо муқаррар гардид, мораториҳо муқаррар гардид ки вобаста ба ин имрӯз бинед агар мо солҳои пешин мана чӣ хеле ки пешои муаззами миллат қайд кардан мо фақат барои як тухм ворид кардан зиёда $80 миллион хароҷот мекардем. имрӯз мо як аз содиркунандагони тухм ба ҳисоб меравем ё ки маҳсулоти паррандапарварӣ, гӯшти мур, дигар маҳсулотое ки имрӯз тавассути гузоштани афзалиятҳо аз ҷониби ҳукумати кишвар ва гузоштани ҷорӣ кардани имтиёзҳо мо аллакай аз воридкунандаи ин маҳсулотҳо ба содиркунандаи маҳсулотҳо мубаддал гардид. инҷо мехостем андешаи худро вобаста ба рушд додани иқтисоди сабз баён мекардем, чун ба ин масъала пешвои муаззами миллат замирҳои паём бештар таваҷҷӯҳ карданд ва гуфтанд ки имрӯз Тоҷикистон дар байни кишварҳои ҷаҳонӣ 98% аз иқтисоди сабз ё аз энергияи сабз самаранок истифода мебаранд. албатта тавре ки зимни паёмашон пешвои муаззами миллат имрӯз қайд кардан, яъне аллакай агар пеш давлатҳои ҷаҳон барои ин кӯшиш мекарданд ки чӣ қадар нефт зиёдтар ба даст биёранд, зиёдтар нефт ба худшон захира намоянд, имрӯз аллакай проблемаи ворид кардани автомобилҳои барқӣ ба ин проблема хеле хотима гузошта истодааст. яъне аллакай проблемаи барқ ва барқи истеҳсолшуда, барқи фарз кардем чӣ мегӯям барқҳои ҳастанд, барқи обӣ, барқҳое ки аз об истеҳсол мешавад, барқҳое ки аз нури офтоб истеҳсол мешавад ва дигар ки характери табиӣ доранд, инҳо боиси ҷойгузин гардидани ба маҳсулотҳои нефтӣ гардида истодаанд. яъне ба ҳамин замина, дар ин замина аллакай соли гузашта зимини паёмашон пешвои муаззами миллат барои ворид кардани он автомобилҳое ки ҳамин вайдора характеристика доранд, тавсиф доранд, ба ҳамин чиз равона кард ки имрӯз аллакай бинем дар шаҳр ва дигар манотиқи ҷумҳурӣ ҳамин гуна автомобилҳо хеле зиёд шудааст. тавре ки имрӯз пешвои муаззами миллат қайд карданд барои ба қайдгирии соҳибкорӣ аз ба қайдгирию яъне барои ба қайд гирифтани ҳамчун шакли соҳибкорӣ якчанд мушкилотҳо ҳастанд, якчанд вазорату ташкилотҳо ҳастанд ки ҳама инҳоро бояд соҳибкор аз сари худ гузаронад. лекин имрӯз бо пешвои муаззами миллат ҳама ин ташкилотҳои назоратие ки аз онҳо ҳамин гуна вайро талаб мекунанд, маҳдудиятҳо мегузоранд, ҳама инҳо бояд бартараф карда шаванд ва дастур доданд ки тамоми вазоратҳо амин ҳама барьераҳо 80% бартараф карда. ин боиси пешрафти зиёдтари соҳибкорӣ мегардад, аз ҷумла дар рушди саноати соҳибкории саноатӣ ки яке аз ҳадафҳои стратегӣ ба ҳисоб меравад ва аз ҷумла барои рушди ҳамин иқтисодиёти сабз ки бештар ин характери табиӣ дорад, яъне ин ба иқтисодиёти равона карда мешавад ки бештар аз маҳсулотҳои табиӣ, аз маҳсулотҳои органикӣ истеҳсол намудан ва ҳамин маҳсулотҳои органикро ба арсаи ҷаҳонӣ бароварда муаррифӣ кардан ки имрӯз агар мо бинем дар ҷаҳони муосир маҳсулотҳое ки характери гемио яъне ки характери ба узвиҳои инсон ба тамоми саломатии инсон зараровар доранд, ҳамин чизро бартараф карда мана бештар ин истеҳсол намудани маводҳои органикӣ ки ба табиӣ ки барои саломатии инсон аз ҷумла мана барқи табиӣ, дигар маҳсулотҳои табиӣ аз вай кишоварзӣ, маҳсулотҳои органикӣ ки характери табиӣ доранд ва барои саломатии инсон зараровар нестанд, мана ба ҳамин чиз бештар равона карда шудааст. хуб, мавзӯи дигаре ки пешвои миллат ба он таваҷҷӯҳ намуданд, ин ҳифзи истиқлолияти давлатӣ ва умуман муаррифии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамон ташаббусҳое ки дар давоми соҳибистиқлолӣ ташаббусҳои ҷаҳоние ки кард, мақсад пешвои миллат нуқтаи назари худро баён карданд ва гуфтанд ки бо вуҷуди оне ки ҷумҳурии Тоҷикистон як давлати хурд аст, аммо тавонист ки ҷаҳонӣ инсониятро аз ҳамин хатари тағйирёбии иқлим, аз масъалаи дастрасӣ ба оби ошомиданӣ ё ҳалли масъалаҳои обӣ наҷот диҳад. хуб, атрофи ҳамин мавзӯъ назари худро баён мекардед ва мегуфтед ки ин ташаббусҳое ки ҷониби Тоҷикистон
ба арсаи ҷаҳонӣ пешниҳод кард ва он қабул гардид, то куҷо барои ҷумҳурии Тоҷикистон муҳим аст ва то куҷо барои сокинони сайёра? Ташаккури зиёд. Албатта тавре ки шоҳид будем, имрӯз зимни поёнашон пешвои маззаи миллат эълон карданд ки ин панҷумин ташаббус аст ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ бо ташаббуси беҳустаи пешвои маззаи миллат ва аз ҷумҳурии кӯчаки мо ки мо албатта инро қайд кардем ки ҷумҳурии мо дар ҳақиқат ташаббусҳое ки пешниҳод кард аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид пазируфта шуд ва дар ҳақиқат имрӯз агар бинем барои аҳолии сайёра намун нарасидани оби нӯшокӣ, яъне зиёда аз 1 миллиард аҳолии дунё аз оби нӯшокӣ, оби ошомиданӣ мушкилӣ доранд ва ин яке аз проблемаҳои глобалии имрӯз сайёра ба ҳисоб меравад. ва махсусан мана пешниҳоди ташаббуси охирони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳифзи пиряхҳо ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфта шуд ва имрӯз бевосита пешвои маззаи миллат ҳамаи мардуми шарифи Тоҷикистонро бо пазируфта шудани ин ташаббус низ агар мо ташаббусҳои пешина гӯем 10 солаи амалиёти об барои ҳаёт ва дигар ташаббусҳо буданд, ҳамаон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфта шуданд ва дар баробари ин чӣ қадар проблемаҳо бо маблағгузориҳои ташкилотҳои байналмилалӣ дар ман ҷаҳон роҳи ҳалли худро ёфтанд ва инам яке аз ташаббусҳое буд ки барои аз байн бурдани ҳамин хатарҳои глобалӣ барои дар оянда вобаста ба ин баргузории конференсҳои сатҳи байналмилалӣ, баргузории форумҳо ва аз байн бурдани ҳамин хатарҳои ҷаҳонӣ заминаи мусоида фароҳам меорад. хуб, масъалаи мубориза бо терроризму ифротгароӣ ва пешгирии ҷавонон аз шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ мавзӯи дигаре буд ки пешвои миллат зимни ироаи паём ба он таваҷҷӯҳ кард. ба андешаи шумо ҳамчун омӯзгор, ҳамчун устоди донишгоҳи миллии Тоҷикистон кадом рисолате имрӯз дар назди падару модар, дар назди ҷомеа, умуман дар назди мактабу маориф месад барои тарбияи насли нав аст? Чун пешвои миллат таваҷҷӯҳ карданд ки ояндаи ҳамин миллат, ояндаи ҳамин давлат ба ҷавонон вобаста карда шудааст ва ҷавонон бо ҳамон донишу малака ва зиракии сиёсии худ метавонанд ҳамин кишвари тозаи истиқлола моро ҳифз кунанд, ваҳдати онро ҳифз кунанд ва якпорчагӣ онро таъмин созанд. хуб, атрофи ин мавзӯъ каме нуқтаи назари худро меёнед. Ташаккури зиёд. Албатта масъалаи экстремизм ва терроризм ин як масъалаи доғи рӯз аст, чунки имрӯз дар арсаи байналмилалӣ ҳама давлатҳои тараққӣ кардааю давлатҳои баъзан давлатҳои рӯ ба тараққӣ имрӯз бо ҳамин роҳ авзои сиёсии баъзе кишварҳо ба халал мерасонанд тавассути маблағгузорӣ, тавассути мағзшӯӣ, тавассути бештар дар ин ҷо ҳадафи ин ҷавонон қарор мегиранд, махсусан чунки ҷавонон як қишри ҷомеа ҳастанд ки онҳо то ҳанӯз мафкурашон ташаккул наёфтааст. Дар ҷои холигӣ онҳо ҳамин як фикрҳо, идеяҳои нодурустро ҷо мекунанд ва онҳоро ба ифротгароӣ, ба экстремизм, ба терроризм тела медиҳанд ва ин чизро дарк карда пешвои маззаи миллат зимни паёмашон ироа карда гуфтанд ки мо бояд ҳама вақт зиракии сиёсиро аз даст надиҳем, чунки хеле ҷомеа ҳассос аст ва мана чӣ хеле ки зимни паёмашон гуфтанд, мо бояд ҳама вақт ҳисси миллӣ худ дошта бошем, мо бояд барои ватан диламон сӯзад. Агар шахсе ки масалан дар вай тафаккури ватандӯстию тафаккури ҳисси миллӣ бедор мешавад, он шахсро ҳеҷ вақт ба ягон нафар аз хоҷагони хориҷӣ ҳеҷ вақт аз роҳ бароварда наметавонад ва вай ҳама вақт патриоти ватан, чӣ хеле ки пешвои маззаи миллат чандин маротиба такрор кардан, яъне шахсе ки фидоии ватан бояд бошем, ин бештар ба ҷавононро оварда гуфтам барои ҳамин ки имрӯз дар ҳақиқат имрӯз агар бинем як қатор равияву ҳизбҳои ҳаргунае ки онҳо мақсадҳояшон мақсадҳои ғаразнок ҳастанд ва фақат барои нест кардани ҷавонон, нест кардани халал расондан ба амнияти кишвар, ба субот, ба мардумро ба бесарусомонӣ бурдан ҳамин гуна характерҳо доранд
و امروز بیوسته پیشوی معظم ملت تاکید کرده که ما باید به این چیز آماده باشیم و از همین چیز ما باید مردم رو آگاه کنیم، هم وقت آگاه باشیم و از همین چیزا ما باید مردم رو رها بخشیم. حتی از زنان و بانوان و مادران کشور دعوت به عمل آوردن که اون رسالت تاریخی که در نظر اونها هست، یعنی تربیت درستی فرزند باید مسئولیت شناس باشن و در اجرایش و تطبیق قانون‌های ملی که مسئولیت پدر و مادر، دیگر تنظیم عنعنه و جشن مراسم باید سهمگزار باشند. یعنی به مصرفکاری راه ندهند و از جانب دیگر در تربیت فرزند، در بالا بردن معنویات فرزند سهمگزار باشند و ابراز داشتن که ما از زنان و بانوانی که صادقانه برای این ملت، برای این دولت خدمت میکنند منتدار هستیم. خب در انتهای صحبت پیشروی ملت وابسته به دستاوردهای تمام ساحه‌های حیاتی سیاسی و اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی حکومت و دولت یادآوری نمودند و در لابلای خطرهای امروزه در روند جهانی شوی اظهار داشتند که جمهوری تاجیکستان یک کشور صاحب استقلال است و ما باید در روحیه خودشناسی، در روحیه بیداری ملی باید منفعت‌های ملت و دولت رو حفظ نماییم، باید خاموش نباشیم. همیشه از دستاوردهای ملت و دولت، از هدف‌های میوعده سخن کنیم و در داخل کشور و بیرون از کشور حقوق معنوی هر یک شهروند تاجیکستان رو حفظ کنیم. خب اطراف همین موضوع نظر خود رو بیان میکنم. در حقیقت طوری که پیشروی معظم ملت قید کردن، ما باید امروز ما تاجیکان یک خلق خیلی کهن است. اگر تاریخ انسانیت نظر افکنیم، هم تاریخ تاجیکان، هم تاریخ تبری و دیگر تاریخ‌هایی که هستند، خلق تاجیک خیلی تاریخ کهن دارد، صاحب تمدن است، صاحب تاریخ است، تمدن آفر است، دولت ساز است. پیشروی معظم برای همین تاکید نمود وظیفه ما جوان از اون بود که دولت رو ساختن ممکن آسان رو در حقیقت این آسان نیست، لیکن وی رو در آینده همون استقلالیت رو نگاه داشتن و آبادتر کردن. این وظیفه آینده ما جوانان و نسل آینده است که همین دستور رو نگاه داشته با وی افزایش دهیم و در آینده همچون یکی از دولت آباد و آزاد اون رو همچون دولت تاجیکان در عرصه بین‌المللی معرفی کنیم. چون که تاجیکان امروز طوری که ما میدونیم این 10 میلیون نیست. تاجیکان امروز از 100 میلیون هم زیاد هستیم، در تمام دنیا هستیم و ما باید در هر جا که باشیم باید با تاجیک بودمون افتخار کنیم، حسی بلند وطن دوستی، حسی بلند ملی باید داشته باشیم و باید ما تاجیکان ملت رو در همه جا معرفی ساخته توانیم. بینندگان گرامی یادآور میشن که صحبت داشتیم با کارشناس مسائل اقتصادی استاد دانشگاه ملی تاجیکستان ابراهیم زاده الهامدین وابسته به نتیجه گیری موضوعهایی که پیشوای ملت محترم امام علی رحمان ضمن ارائه پیام سالانه خود و مجلس عالی جمهوری تاجیکستان سنه 23 دکبر سال 2022 بیان داشتند. ما صحبت خود را از کاخ سامان به انجام میرسونیم. برنامه‌های دیگر جهان‌نما باشند ادامه دارند.